олами шоҳмод ҷанбаи имкониятҳои ҷолиби зеҳниро барои шумо боз намуда, шуморо дар масири тамоми қишрҳои ҳаётан муҳими зиндагӣ қавитару комёб мегардонад ва ин танҳо роҳест, ки дар зинаи аввал натиҷаи мусбат ба даст меоред. Салом тамошобинони азиз, барномаи навбатии Фарзин аст, манзури шумо. Чӣ тавре қайд карда будем, дар ҳар як дарс як мавзӯъиро баррасӣ мекунем. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи муҳраи шоҳ мебошад. бачаҳо, биёед пеш аз дарси имрӯзаро шурӯъ кардан, дарси гузаштаро каме ба хотир меорем. Дарси гузаштаи мо дар бораи муҳраи Фарзин буд. бачаҳо, кани кӣ мегӯяд, ки муҳраи Фарзин чӣ тавр ҳаракат мекунад? сайёра гап мезанад, ки муҳраи Фарзин чӣ тавр ҳаракат мекунад? муҳраи Фарзин бо хатҳои вертикалӣ, горизонталӣ ва диагоналӣ ҳаракат мекунад. муҳраи Фарзин аз болои муҳраи худ ва аз болои муҳраи ҳариф ҷаҳида наметавонад. офарин, сайёра дуруст қайд карданд. муҳраи Фарзин аз болои муҳраи худ ё ин ки аз болои муҳраи ҳариф ҷаҳида наметавонад. кане ки бачаҳо мегӯяд, ки Фарзине ки дар мобайни тахта истода ба чанд хоначаҳо ҳаракат карда метавонад? марҳамат, меҳрдод гап мезанад. муҳраи Фарзин ки пурқувваттарин муҳра дар бозии шоҳмод мебошад, дар хоначаҳои марказӣ, яъне дар хоначаҳои Е4, Е5 ва Д4, Д5 метавонад бо 27 гашт ба хоначаи дилхоҳаш равад. вақте ки муҳраи Фарзин дар хоначаи Е4 бошад, ӯ метавонад мисли фил бо роҳи диагоналӣ 14 гашт кунад ва мисли рух бо воситаи вертикалию горизонталӣ метавонад бо 17 гашт ба хоначаи дилхоҳаш равад. офарин меҳрдод, яъне ки аз ин маълум мешавад, ки муҳраи Фарзин дар ҳамбастагӣ бо муҳраи фил, муҳраи рух ҳардуи ҳаракатҳои инро метавонад иҷро кунад. аз ин маълум мешавад, ки муҳраи Фарзин муҳраи пурзуртарин дар бозии шоҳмод ба ҳисоб меравад. бачаҳо, дарси гузашта дар бораи муҳраи Фарзин ба шумо фаҳмо шуд? бале. мегузарем ба дарси имрӯза. дарси имрӯзаи мо дар бораи муҳраи шоҳ мебошад. шоҳи сафедҳо дар тахтаи шоҳмод дар хоначаи Е1, яъне ки дар хоначаи сиёҳ ҷойгир мешавад. шоҳи сиёҳҳо бошад дар хоначаи Е8, яъне ки дар хоначаи сафед ҷойгир мебошад. шоҳ ин муҳраи асостарин дар бозии шоҳмод ба ҳисоб меравад. он аз ҷиҳати қувваи худ ба Фарзин баробар шуда наметавонад, вале онро аз Фарзин дида зиёдтар эҳтиёт кардан лозим аст. агар муҳраи ҳариф шоҳро асир гирад, ин маънои бой доданро дорад. гашти шоҳ нисбат ба муҳраҳои дигар ниҳоят оддӣ аст. шоҳ ба ҳар як майдонҳои горизонталӣ, вертикалӣ, диагоналӣ ҳаракат карда метавонад. ба таври дигар карда гӯем, шоҳ метавонад ба майдонҳои дилхоҳи атрофаш метавонад ҳаракат кунад. муҳраи шоҳ новобаста ки дар хонаи сиёҳ ҷойгир аст, метавонад ба хонаи сафед чӣ ба хонаи сиёҳ ҳаракат кунад. танҳо гашти шоҳ ба як хонача, на аз он зиёд ҳаракат карда метавонад. фарз кардем, шоҳи сафедҳо дар хоначаи F4 истода метавонад аз хоначаи F4 ба хоначаҳои танҳо бо як хонача ҳаракат карда метавонад. метавонад ба хоначаи Ж4 ҳаракат кунад, метавонад ба хоначаи Ж3 ҳаракат кунад, метавонад
ба хоначаи G5 ҳаракат кунад. Яъне метавонад бо хатҳои диагоналӣ, горизонталӣ ва вертикалӣ ҳаракат кунад. дар хоначаи F4 истода метавонад боз ба хоначаи F5, яъне бо хатҳои вертикали рост ба боло метавонад бо хатҳои вертикалӣ, яъне ба тарафи поён ҳаракат кунад. метавонад аз хоначаи F4 ба хонаи E5, ба хоначаи E4 ва хоначаи E3 ҳаракат кунад. муҳраи шоҳ ба мисли дигар муҳраҳо аз болои муҳраи худ ё ин ки аз болои муҳраи ҳариф ҷаҳида наметавонад. бачаҳо, чӣ тавре ки дар тахтаи электронӣ дида истодаем, шоҳи сафедҳо дар хоначаи D4 ҷойгир аст, яъне ки дар хоначаи сиёҳ. аз он ҷо чӣ тавре ки мо дида истодаем, бо хатҳои сабзе ки ишора карда шудааст, шоҳ метавонад ба дилхо хонача метавонад ҳаракат кунад. бачаҳо, ба назари аввал муҳраи шоҳ муҳраи суст ба ҳисоб меравад, вале ин тавр нест. муҳраи шоҳ дар аввал ва мобайни бозӣ бояд аз муҳраҳои ҳариф паноҳ кунанд, вале дар охири бозӣ бошад, шоҳ ин муҳраи пурзуртарин ба ҳисоб меравад. яъне ки дар охири бозӣ муҳраи шоҳ ба муҳраҳои худ ёрӣ мерасонад. бачаҳо, биёед ҳозир чӣ тавр муҳраи шоҳ муҳраи ҳарифро зада мегирад ва ё ин ки чӣ тавр ҳуҷум карда онро метавонад зада гирад. дар шакли амалӣ бо якҷоягӣ мебинем. 6 то тахтае ки мо дида истодаем, оварда шудааст ки муҳраи шоҳ чӣ тавр муҳраи ҳарифро зада мегирад. муҳрае ки беҳимоя аст. дар тахтаи якуме ки дида истодаем, шоҳи сафедҳо дар хоначаи E4 қарор дорад. рухи сиёҳо бошад дар хоначаи F5. айни ҳол рухи сиёҳо беҳимоя аст. мо метавонем бо шоҳ омада муҳраи ҳарифро зада гирем. кани кӣ мегӯяд ки дар тахтаи дуюм муҳраи шоҳ чӣ тавр муҳраи ҳарифро зада мегирад? кани ба ман Билол гап мезанад ки дар тахтаи дуюм шоҳи сафедҳо муҳраи ҳарифро зада метавонад ё на? бале, зада метавонад. чӣ тавр зада метавонад Билол ҷон? мо шоҳи D4-ро гирифта ба хоначаи C4 монда, пас он зада мегирем. дар тахтаи сеюм бошад, дар тахтаи зада метавонад шоҳ муҳраи ҳарифро? не. офарин. барои чӣ наметавонад муҳраи ҳарифро зада гирифта? хоначаи D2-ро таҳти ҳимоя қарор дорад. офарин. бачаҳо, Билол дуруст қайд карда на? феъли айни ҳол феъли сиёҳоро зада наметавонем аз сабабе ки рухи сиёҳо ҳимоя карда истодааст. аз ҳамин сабаб мо зада наметавонем. кане ки бо Билол ҳамроҳ шуда мегӯяд ки дар тахтаи сеюм шоҳи сафедҳо муҳраи ҳарифро зада метавонад ё на? кане Бежанҷон ба ман гап мезанад. дар тахтаи чорум шоҳ наметавонад муҳраи ҳарифро зада гирад, барои он ки вай дар таҳти ҳимояи фил қарор дорад. офарин. Бежанҷон дуруст қайд карданд. айни ҳол мо наметавонем рухи сиёҳоро зада гирифтан аз сабабе ки феъли сиёҳо онро ҳимоя карда истодааст. дар тахтаи панҷум бошад. дар тахтаи панҷум мо метавонем феъли сиёҳоро ки дар хоначаи G3 ҷойгир аст зада гирем. офарин. барои он ки вай дар таҳти ҳимоя қарор надорад.
бале, дуруст қайд кардан Бежан. Дар тахтаи шашум бошад. дар тахтаи шашум мо наметавонем рухи сиёҳоро гирем барои он ки вай дар таҳти ҳимояи асп қарор дорад. Асп, бале, Бежан дуруст қайд кардан. Рухи сиёҳоро айни ҳол мо зада наметавонем аз сабабе ки он таҳти ҳимояи асп қарор дорад. ҳолати дигарро аз назар мегузаронем. чӣ тавре ки дар тахтаи якум дида истодаем, дар бораи муҳраи фарзин оварда шудааст ки муҳраи фарзин бо кадом роҳҳо муҳраҳои ҳарифро метавонад зада гирад. дар ин ҷо сараввал муҳраи фарзин аспи хоначаи D5 бударо метавонем зада гирем. пас он ҳуҷум мекунад ба аспе ки дар хоначаи C6 ҷойгир аст ва дар охир бошад ба рухи сиёҳое ки дар хоначаи B7 ҷойгир аст, онро метавонад зада гирад. бачаҳо, кани кӣ мегӯяд ки дар тахтаи дуюм муҳраи шоҳ чӣ тавр муҳраҳои ҳарифро зада мегирад? Оишаҷон ба ман гап мезанад ки дар тахтаи дуюм чӣ тавр муҳраи шоҳ муҳраҳои ҳарифро зада мегирад. Сараввал мо шоҳро гирифта рухи C3ро мезанем, пасон рухи D4ро мезанем, пасон аспи E5ро мезанем, пасон аспи F6ро мезанем. дар тахтаи сеюм бошад шоҳи сафедҳо дар хоначаи А8 ҷойгир аст. чӣ тавр муҳраи ҳарифро метавонад гирад? мо шоҳи сафедро гирифта пиёдаи А7ро мезанем, пасон ба пиёдаи B6 ҳуҷум мекунем, онро зада мегирем, пасон мо ба пиёдаи C5 ҳуҷум мекунем ва пасон онро мезанем. мо шоҳро гирифта ба хоначаи D4 мемонем ва пасон онро мезанем. мо шоҳро гирифта ба хоначаи E3 мегузорем, пасон онро мезанем. мо шоҳро гирифта ба хоначаи F2 мегузорем, пасон онро мезанем. офарин, Оишаҷон дуруст қайд кардан. дар ин ҷо чӣ тавр шоҳ муҳраҳои ҳарифро зада метавонад? дар тахтаи сеюм бо хатҳои диагоналӣ оварда шуда буд ки муҳраи ҳарифро чӣ тавр зада мегирад. офарин, дар тахтаи чорум бошад бачаҳо бо хатҳои вертикалӣ ишора карда шудааст ки муҳраи шоҳ чӣ тавр муҳраҳои ҳарифро зада мегирад. бачаҳо, дар тахтаи чорум шоҳ дар хоначаи H1 ҷойгир аст. сараввал ҳуҷум карда истодааст ба филе ки дар хонаи H2 истодааст. шоҳро гирифта фили сиёҳоро зада мегирем бо хатҳои вертикалӣ. шоҳи сафедҳоро гирифта фили сиёҳоро зада мегирем. бо навбат онҳоро ҳуҷум карда зада мегиранд. ниҳоят аспе ки дар хоначаи F8 истодааст қарор дорад, онро зада мегирад. дар тахтаи панҷум бошад шоҳи сафедҳо қарор дорад дар хоначаи H7. айни ҳол ҳуҷум карда истодааст пиёдае ки дар хоначаи G7 истодааст, онро метавонад зада гирад. бо навбат бо шоҳ муҳраҳои ҳарифро зада, ниҳоят дар охир муҳрае ки дар хоначаи F2 истодааст, онро зада мегирад. бачаҳо, чӣ тавре ки дар тахтаи шашум дида истодаем, муҳраҳо хеле бисёранд ва дар хоначаҳои гуногун ҷой гиранд. дар ин ҷо дида истодаем шоҳи сафедҳо дар хоначаи B1 ҷойгир аст. айни ҳол ҳуҷум карда истодааст ба фарзини сиёҳо ки дар хоначаи A2 истодааст. сараввал шоҳи сафедҳоро гирифта муҳраи фарзини сиёҳоро зада мегирем. ба навбат ниҳоят омада
аспе ки дар хоначаи е як ҷойгир аст дар охир онро зада мегирад. ба шумо фаҳмо шуд бачаҳо чӣ тавр муҳраҳои ҳарифро зада мегирад муҳраи шоҳ? бале. офарин. мегузарем ба ҳолати дигар. дар ин ҷо оварда шудааст ки шоҳи сафедҳо ҳарчи зудтар хоначае ки C6 бо хати сурх ишора карда шудааст ҳарчи тезтар ба ин хонача омада расад. дар тахтаи якум чӣ тавре дида истодаем? шоҳи сафедҳо дар хоначаи Е4 ҷойгир аст. хати сурхе ки ишора карда шудааст хоначаи C6 мебошад. ҳарчи зудтар бояд мо ба ин хоначаи сурх расида оем. шоҳи сафедҳоро гирифта ба хоначаи D5 мегузорем. пас он ба хати сурхе ки ишора шудааст ба он ҷо мегузорем. аз ин ҷо маълум мешавад ки бо ду гашт мо инро иҷро кардем. бачаҳо мо метавонем боз муҳраи шоҳро гирифта ба хоначаи Е5 пас он ба хоначаи D6 баъд ба хати сурхе ки ишора шудааст гузорем. аммо дар ин ҳолат мо се гаштро иҷро мекунем. аз ин ҷо маълум мешавад ки бо кадом роҳ шоҳро ба хоначаи сурх гузорем. бо се гашт ё ин ки бо ду гашт? албатта бо ду гашт ҳарчи тезтар. бачаҳо кане ки ба ман гуфта метавонад ки дар тахтаи дуюм муҳраи шоҳ чӣ тавр тезтар ба хоначаи F2 омада расад? марҳамат, умар ба ман гап мезанад. сараввал мо муҳраи шоҳро гирифта ба хоначаи Е3 гузошта ва пас он мо онро гирифта ба хати сурхе ки дар хоначаи F2 ишора шудааст мегузорем. бо ду гашт мо метавонем онро ба хати сурхе ки ишора шудааст гузорем. дар тахтаи сеюм муҳраи шоҳро гирифта ба хоначаи F7 гузошта ва пас аз он ба хати сурх яъне дар хоначаи F8 мегузорем. офарин. бачаҳои азиз, чӣ тавре ки дар тахтаи чорум дида истодаем? дар хоначаи Е4 бо хати сиёҳ ишора карда шудааст. аз ин маълум мешавад ки хоначаи Е4 банд аст. мо наметавонем бо шоҳ ба ин хонача гашт кунем. дар ин ҷо чӣ тавр ба хоначаи Е3 яъне ки хоначаи сурхе ки ишора карда шудааст бо хати сурх омада расем. сараввал шоҳро гирифта ба хоначаи F4 мегузорем. пас он ба хоначаи Е3. бачаҳо боз мо метавонем инро бо дигар роҳ иҷро кунем, аммо ба мо чанд гашт лозим мешавад. шоҳро гирифта ба хоначаи Е5 мегузорем. пас он ба хоначаи D4 ва дар охир бошад ба хоначаи сурхе ки ишора карда шудааст оварда мегузорем. аммо ба мо дар ин ҷо се гашт лозим мешавад. дар тахтаи панҷум чӣ тавре ки дида истодаем? дар ин ҷо хоначаҳои майдонҳои C4, C5 бо хати сиёҳ ишора карда шудааст. аз ин маълум мешавад ки ба ин хоначаҳо мо гашт карда наметавонем. кӣ метавонад гӯяд ки шоҳ чӣ тавр ба хати сурх ишора карда шуда омада расад? ҳани ба ман абдураҳмон гап мезанад. сараввал мо шоҳро гирифта ба хоначаи D5 мегузорем. пас он ба хоначаи C6 ва баъд ба хати сурх ишора карда шуда баъд ба он ҷо мерасем. офарин абдураҳмон,
дуруст қайд кардан. Дар ин ҷо ба мо чанд гашт лозим мешавад, Абдураҳмон? 3 гашт. 3 гашт лозим мешавад. Офарин. Чӣ тавре ки дида истодаем дар тахтаи шашум, хоначаҳои C2, D2 бо хати сиёҳ ишора карда шудааст. Аз ин маълум мешавад ки мо наметавонем аз болои ин хоначаҳо гашт кунем. Кани бо кадом роҳ ҳар чӣ зудтар ба хоначаи сурхе ки ишора карда шудааст омада расем. мо сараввал шоҳро гирифта ба хоначаи Е2 мемонем, пас он ба хоначаи D3 ва баъд ба хати сурхе ки ишора карда шудааст ки дар хоначаи C4 истодааст, ба он ҷо мемонем. Офарин, Абдураҳмон дуруст қайд кардан. Дар тахтаи шашум ба мо 3 гашт лозим мешавад. бачаҳои азиз, як бори дигар ба шумо хотиррасон мекунем ки муҳраи шоҳ чӣ тавр муҳраи ҳарифро метавонад зада гирад, ё ин ки муҳраи шоҳ чӣ тавр метавонад ҳаракат кунад. чӣ тавре ки дида истодаем, муҳраи шоҳ дар хоначаи Е1 ҷойгир аст. пиёдаи сафедҳо бошад дар хоначаи Е2. мо қайд карда гузаштем ки муҳраи шоҳ аз болои муҳраи худ ё ин ки аз болои муҳраи ҳариф гузашт карда наметавонад, яъне ки ҷаҳида наметавонад. айни ҳол ҳозир ба шумо чӣ тавр муҳраи ҳарифро зада гирифтанро як бори дигар хотиррасон мекунем. муҳраи фили сиёҳо дар хоначаи Е3 ҷойгир аст. бачаҳо, мо чӣ тавр омада ҳамин муҳрае ки дар хоначаи Е3 ҷойгир аст онро зада гирем. мо қайд карда будем ки муҳраи шоҳ танҳо бо як хонача гашт карда метавонад. сараввал шоҳи сафедҳоро гирифта ба хоначаи Е2 мегузорем, пас он ба фил ҳуҷум карда онро бо ана ҳамин тарз зада мегирем. фили сиёҳоро аз тахтаи шоҳмот мегирем. айни ҳол мегузарем ба ҳолати дигар. дар ин ҷо фил дар хоначаи Е3 ҷойгир аст аз сиёҳо, шоҳи сиёҳо бошад дар хоначаи Е4 ҷойгир аст, аз сафедо бошад дар хоначаи Е2. бачаҳо, айни ҳол мо фили сиёҳоро зада гирифта наметавонем, аз сабабе ки шоҳи сиёҳо ҳимоя карда истодааст. фил таҳти ҳимояи шоҳ қарор дорад. аз ҳамин сабаб мо филро зада наметавонем. бачаҳо, ба шумо фаҳмо шуд ки муҳраи шоҳ чӣ тавр ҳаракат мекунад ва чӣ тавр муҳраи ҳарифро зада мегирад? бале! офарин. тамошобинони гиромӣ, бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. агар мехоҳед дар барномаи мо иштирок кунед, пас метавонед ба мо муроҷиат намоед. хайр, то барномаҳои оянда бо шабакаи мо бимонед.